тамоми бонувон зан духтарҳои Ӯзбекистонамон ва берун аз кишварамон аз таҳти дил табрику таҳниятҳо мегӯям. Мехоҳам ки ҳамеша бонувои мо имрӯз ҳамчун имрӯза соҳиби бахт бошанд, соҳиби тахт бошанд ва албатта кайфияти баҳорӣ, зебогии баҳорӣ, нафосати баҳорӣ ҳамроҳашон бошад. Модар дар ҳақиқат сарчашмаи ҳаёт аст. Ман модарҳоро ҳамчун як хуршед медонам, ҳамчун як офтоб медонам, ки вақте ки онҳо механданд, тамоми демак табиату, тамоми ҷамъияту, тамоми инсоният, тамоми як мавҷудотҳо механдад. Ва бигузор хандаи шукронаи модарон, хандаи шукронаи бонувон абадӣ бошад ва ба муносибате ки 8 март бори дигар ҳамаи онҳоро аз сахми дил табрик мекунам. бахту саодат, хушию хурсандӣ ҳамаи вақт ҳамроҳи мо шавад, ҳамроҳи модарони азиз, бонувони азиз бошад ва мо албатта дар ҳама ҳолат ҳамчун демак мард, ҳамчун як фарзанд дар ҳимояи онҳо, дар хизмати онҳо, дар ҳифзи доимии онҳо ҳастем.